Алейкум, шербачаи Чапаев, лайкора бизан. Ин бародар Чапаев омад, iPhone 15 айшон те. Ина бародар iPhone 15 додум, гизалай арзон додум. Ина бачаи Чапаев, лайкора бизан. Кадом дар Чапаев, мақсад, арои дур миен. Магазин мо шаҳри Бухтара, кӯчаи Баҳора, телефон бозор, магазин акай Супон. Чӣ хеле телефон бурата? Ина телефон. Акай Супон биёин, телефонҳои соз соз дора, бо гарантиш хатия. Ина бародаро, биёин магазин акай Супон, кӯчаи Баҳора. Кадом дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат миен, бародаро, кадом дар Душанбе миен, озара Қарған Душанбе лезваш даги 40 минута Қарған намераси, бародаро. Ина бачага калхозо ма iPhone 15 гизалаш додум. Лайкора бизанем, бародаро, видеои мо паҳн шава. Я хел бародаро, ина хонаи телефоно бохабар шава. Бародаро, TikTok шумо чӣ гуфтаем? Дар YouTube канал дорум. Дар YouTube канали хидмат, дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем, бародаро, лайкора бизанем, ки видео паҳн шава. Хел бародаро, ина хонаи телефоно бохабар шава. Бародаро, кадом телефон метем, болои сум метем, любой хе телефон биёрен, истифода бурдагӣ беу биёрен, маш болои сум тен телефонои пачка пачка тунс. Бародаро, ина любой хе телефон ҳаста, рехтаге, пачкатон фора пачка, беутон фора беу. Дар панои Худо бошед.